салом дӯстон, имрӯз дар бораи яке аз проблемаҳои нозук, яъне дар бораи арақ кардани бадан, хусусан дар бораи арақ кардани таги бағал ё ин ки таи каш мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Дар тиб чунин аломатро гипергидроз меноманд, яъне ҳамон хатудҳои арақ мекардагӣ хеле фаъол кор мекунанд. Аз ҳад зиёд арақ кардан ин ягон ҳолати патологӣ нест ва ягон беморӣ низ ба ҳисоб намеравад. Ин ҳолати физиологӣ, яъне нормальная функсияи организм мебошад. ҳангоми кори ҷисмонӣ кардан, дар ҳолати стресс будан ва ё дар ҳолати ягон экстремалии дигар будан, системаи асаби шумо сигнал мефиристад ва ҳамон хатудҳои арақкунанда кор ва фаъолияташонро зиёд мекунанд. Аз ҳамин сабаб инсон бисёртар арақ мекунад. баъзе бемориҳо низ метавонанд аз ҳад зиёд арақкуниро ба вуҷуд биёранд. Ба онҳо дохил мешавад бемориҳои ғадуди сипаршакл, диабети қанд, занҳои баъди 45 сола дар ҳолати климакс. Вале дар бисёр ҳолатҳо бе ягон беморӣ ва бе ягон нишонаҳои беморӣ инсон худ аз худ аз ҳад зиёд арақ мекунад. Дар ин ҳол чӣ бояд кард? Якчанд намуд роҳҳои табобат аст. Якум, истифодаи антиперспирантҳо ё ин ки ба қавли дигар риксона, фамен, нивея. Агар онҳо фоида накарданд, роҳҳои дигараш ҳаст. Дуюм, ин истифодаи ботулотоксин ё ин ки ба қавли дигар ботекс. Ҳамон ботексе ки бисёри духтарон барои зебогӣ ба лаб ва пешонии худ онҳоро мегузаронанд. Табобат бо ботекс ҳангоми арақкунӣ чӣ гуна аст? Чӣ хеле ки дар боло гуфтам, то системаи асаб агар сигнал нафиристад ба ғадудҳои арақкунанда, шахс арақ намекунад. Азбас ки ботекс нейротоксин мебошад, ҳангоми ворид кардан онро ба организм, вай блокирует нервное окончание ва вақте ки ҳуҷайраҳои асаб сигнал мефиристад, он ба ҷой даркорӣ намеравад ва аз ҳамин сабаб шахс арақ кардан наметавонад. То чӣ қадар он фоидаовар мебошад? ҳангоми агар шумо хостед ки маҳз ҳамин ботулотоксинро ба организми худ ворид кардан, шумо бояд соле 2 ё 3 маротиба гузаронидан даркоред, чунки баъди ҳар 1-3-4 моҳ фоиданокии он кам шудан мегирад ва шахс метавонад боз арақ кунад. ва сеюм роҳи табобат ин истифодаи як намуд антиперспирант бо номи драй. агар шахсон истифода бурда бошанд, аллакай медонанд ки то чӣ андоза он фоидаовар мебошад. Якчанд вақт бисёр одамон фикр мекарданд ки ин ба организм зарар дорад, аз сабаби оне ки дар таркибаш аз ҳад зиёд алюминий дорад ва метавонад бемориҳои онкологиро ба вуҷуд биёрад. Вале то соли 2022 ягон тадқиқоте тасдиқ накардааст ки он ба организм зарар мерасонад, яъне истифодаи он зарур аст. Драйро чӣ намуд истифода бурдан дар кор? Онро дар як ҳафта як маротиба истифода мебаранд, фақат шабона. вақте ки шумо онро истифода бурдед, бояд ягон майка ё куртаи кӯҳнаи пахтагӣ пӯшед ва албатта ҳангоми пагоҳи рӯзӣ ҷойҳое ки истифода бурдед, ҳамонро ҳамаашро шустан дар кор. Агар ҳамин ҳамаи қоидаҳои заруриро истифода баред, ин антиперспирант ба шумо ягон хел зарар намерасонад. вале аз хотир набароред ки вақте ки шумо онро истифода бурдед дар таги бағал, яъне дар таги каш, дар зери зону, он ҷойҳо албатта арақ намекунанд ва метавонанд дигар ҷойҳои шумо аз ҳад зиёд арақ кунанд. Масалан, тахтапушт, кундаи сина, шикаматон арақкуниаш зиёдтар мешавад, чунки ҳамон миқдори муайян обе ки ҳаст, яъне ҳамон арақе ки ҳаст, бояд аз организми шумо хориҷ шавад. аз таги каш нашуд, аз дигар ҷо низ хориҷ мешавад. аз ин рӯ интихоб дар дасти худатон, кадом роҳи табобатро шумо интихоб мекунед. умедворам ки навор ба шумо писанд омад. саломат бошед.